ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашно мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шад дар WhatsApp, имои крамуда роӣ кунен. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо роӣ кардем ки хонаҳои бениҳоят арзон аст, ки ҳамаша дар давоми видео мо номорош намемонем, метавонем ки бо тамошо кунем. Хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, Турсунзода, территорияи Рӯдакӣ, ноҳияи Хӯросон, шаҳри Бухта, шаҳри Кӯлоб ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. Нархҳо сар мешаванд аз 30 000 сомонӣ, 45 000 сомонӣ, 75 000 сомонӣ ва ҳастай 550 000 сомонӣ ва нархҳои болотар ҳастай. Мақсад ки ҳар кас чени зури худаш ҳаминҷа хона меёвад, ки нархҳои арзон кати. ва дӯстони азиз, кадом то ки мешавад дар ҳамин навор агар хонаи маъқултона ки наёфтед, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира лозим астае. Мо дар видеои оянда пешкашно мекунем. ва пеши навор сар кардан навора ва подлицаш кунем ва мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, кадоми шумо компания боварӣ ки мекуфтед, ина компания боварӣ Акай Парвиз аст, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ дорад, ки мо ба шумо тавсия метавонем шуморо аз территорияи Москва территорияи метро Садовод гирифта ба сафти Қазоқистон, ки ба сарҳади Қазоқистон бурда соқ салмон меоранд. мошинои замонавӣ, кондитсионердор, 3-4 намуд мошин доранд, ки кадомиша худтон интихоб кунен. Ҳар рӯз ресторан таҷрибаи корӣ чандсола доранд, ки акакати мо кор мекунем, компания боварӣ аст, мо шуморо тавсия метиҳем. Нархаш бо маслиҳат, забони урусиро медонанд, забони узбекиро медонанд, забони тоҷикиро медонанд. Ина рақамошо ҳар даста WhatsApp дорад. Компания боварӣ, дӯстони азиз, компания Акай Парвиз ҳаррӯза ресторан шуморо соқ саломат бурда меорад ва агар дар ҳуҷҷатҳои шумо ягон мушкиле ҳам бошад, ба шумо кӯмаки хушонам мерасонад. Маро ба шумо тавсия метавонем, метавонен аз номи канали мо занг занед. мегзарем ба аввалини хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае, ки срочнаи ҷои беҳтарин. дӯстони азиз, хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, шаҳраки Исмоили Сомонӣ. дӯстони азиз, шаҳраки ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пушти бозори Меҳригон, дӯстони азиз, кӯчаи Сӯроб 299. шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пушти бозори Меҳригон, дӯстони азиз, кӯчаи Сӯроб 299. 8.5 сотиқ замин маҳсул дорад, ки яъне ки 8.5 сотиқ астай заминаш. обшим 6 дар хона дорад. Хона калон 6 дар хонаи калон, дӯстони азиз, обсвет пастяния, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, дарахтони мевадиҳанда, дар пеш хона мактаб, садик, мағоза, банк, такси, ҳама чӣ, дӯстони азиз, ҳаст. маршрут ҳама чӣ дорад. хонаҳо ҳар як кадомшо ремонтҳои замонавӣ карда, боз барои мошумони ҷои навевисам дорад ва обсветчам 24 соат аст. ҷош ҷои беҳтаринае, яъне ки маркази шаҳр, дӯстони азиз. ҳуҷҷат пуҷамаш 100%. хона мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи $75,000, ки боз муомила мешавад. нархи хона ҳамин қай ки мо номбар кардем, ҳама чизе чора дорад. нархаш $75,000 боз муомила дорад. промои рақамҳои мегафони ҳисобшона дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад, яъне ки маркази шаҳр дар шаҳраки Исмоили Сомонӣ, пушти бозори Меҳригон, дӯстони азиз, кӯчаи Сӯроб, ҷои беҳтарин. ягон мушкил надорад, ҷош ҷои нағзай, ободияй, хай сум дар коштай фурӯш намондиҳанд. оиди ҳамин хона шумо ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад, агар дӯстони азиз шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонем ва нашод сумуш бо арзон ва муомилаи худ дорад. маромад занг занед. мегзарем ба деҳим замини фурӯшӣ астае, ки бо временкаш. замин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, тарафи Ҳасанобод. дӯстони азиз, аз 46 мегад ҳамин 5 сомода мегад то ҳамин хонара мераи, дӯстони азиз, яъне ки айҷам то 46 5 сомода мегад мераи лаби роҳ дай. ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, тарафи Ҳасанобод. гирд ванаш поли худ одамо зиндагӣ доранд. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 дар хона фунда мерехтага аст. дӯстони азиз, ки хонаҳош мақсад ки калон аст, боз тагаш ҷои подвал мешавад. 2 та подвал дорад, дӯстони азиз. боз тага хонаи временка дорад, ки гирд ванаш маҳкамай ва дари тирезаҳош часпондагӣ астае. 2 подвал, дӯстони азиз, ва якта мақсад ки обанбори 14 тонага дорад. дар территория мегад қариб ки 1600 хона мегад уже бунёд шудагӣ астае. таи 2000 уже одамо зиндагӣ доранд, таи 2000 уже хона. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош мега 100% мега омада, мега расход шабине, мега расходаш бениҳоят, мега расход кардагем. ай сабаби ки камтарак мақсад мушкилӣ буда, мега сум срочно дар кор, мега нархша арзон фурӯхтесиам. нархи ҳамин хонаҳо фунда ҳамаш кати ҳамагӣ 120,000 сомония то
панҷаро мегӯяд хариди хумур аҳсул кардаги мегӯяд срочная, баъда мегӯяд срочная, нархша арзон мондиян. Якумаш рақамҳои дастии ахираш 12-21 Торикистон кор мекунам. Дуюмаш рақамҳои мегафон дастии ахираш 46, инаш да WhatsApp дорам. Шаҳри Душанбе ноҳияи Рӯдаки тарафи Ҳасанобод дӯстони азиз 5 километр то 46 дӯстон, яъне ки то 46 ҳамагӣ 5 сом монда мегӯяд мераи, намедонам чанд километр мешавад, яъне ки 5 сом монда мегӯяд ҳаминҷа то Душанбера мераи. Мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. Замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочная бо фундаментош рехтагӣ. Замин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Кушлич, пеши бозори Калон дӯстони азиз, пеши Балинса ва центрда. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментҳои гирд-пирд ҳамаш рехтагӣ ҳақиқати времекор дӯстони азиз, гирди ванашта одамо зиндагӣ дорам. Нархаш мегӯяд 30,000 сомон аст, мегӯяд боз муомила дорад ва дар инҷа ки об шумо ҳастед свечам хайхтон мегзаронем. Ноҳияи Хуросон, деҳаи Кушлич, пеши бозори Калон, дӯстона пеши Балинса ва центрда. 10 сотиқ замини ҳамвора дӯстони азиз, фундаментҳои гирд-пирдаш ҳамаш рехтагӣ ҳастае, замини ҳамвора пешошкарди об мегзарад. Ҳамагӣ 30,000 сомонӣ ҳастае, бо инчунин ҳуҷҷатошам ҳастае. Якумаш рақамҳои мегафон дастии 44 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои Россия ахираш 863, ишда WhatsApp дорад. Кадоми шумо ки лозим аст, нархи арзон ҳастае, срочная, барома занг занем, бештари маълумотои пурраша гирем. 30,000 бо ягон сумча мегзарем, мегӯяд замини ҳамвор. Дар комментария бисёр хоҳиш карда будед, баъри шумо дӯстони азиз моро роҳӣ кардан метавонед занг занед, маълумоти пурраша гиред марама. Мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразев, чорраҳаи Коммунизм. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об свет ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дорад дӯстони азиз. Дута мегӯяд ҳоҷатхона дорад, якта дига дӯстони азиз ҳамом отдельно Калон ҳастае. Бо дутага склад мегӯяд дӯстони азиз ва анҷомхона ва дигар чизҳои лозимӣ, об свет мегӯяд ҳастае ва алишам мешава мегӯяд танҳо ба сехонага аз дуруни шаҳр бошад. Ва ин хонаи ҳозира дӯстони азиз ремонтои замонавӣ ҳастае, хонаи дуошона ҳастае, 4 дар хонаи Калон дорад, қати калидори Калон кати. Хона мегӯяд дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 650,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 650 боз муомила дорад. Якумаш рақамҳои дӯстони азиз дастии ахираш 01, инашам ҳастае, инашам кор мекунад WhatsApp-ош. Ва кадомтон ки мехарем занг занед, маълумоти пурраша гирем. Кадоме ки хонаи фурӯшӣ дорад, ё ки замин дорад, ё квартира, ё ки мошина, ягон техника аппарат, хоҳад ки дар реклама монда, марама дар рақамҳои 885 1225 WhatsApp ё Telegram дорад. Роҳӣ кунед, мо рекламада мемонем. Ва лайкора фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Боз як хонаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки дар шаҳри Душанбе ҳастае, тарафи деҳаи Сароб ҳастае ки аз шаҳр берунтар ҳастае, бо хахтони маълумотша мегирем, яъне ки деҳаи Сароб аз шаҳр берунтар. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ ҳастае ки як баня, як ҳамом дӯстони азиз дуруштае. Хоб дарахтони мевадиҳанда дорад дӯстони азиз, ошхона, аловхона дорад, гирдаш маҳкам. Нархи хона 260,000 сомонӣ ҳастае. Аз шаҳр чанд қа берун ҳастае, иша бо худтон аниқ карда мегиред. Нархи хона, хонаи барак ҳастае, 260 бо муомила доштае. Оида ин хона шумо ягон маълумоти зиёдӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳои поёмда занг занед, дар WhatsApp шон маълумоти пурраша гиред. Ва кадоме ки дар ҳамин навори мо хонаи маъқули шакл наёфта бошад, заминаи хонаи квартира дар комментария нависед дӯстони азиз, мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем аз фурӯшонда ба шумо пешкаш кунем. Шумоам чо кунед, навори моро падисаш кунед ва фикротон дар комментария нависем ва навора то охираш дӯстони тамошо кунед ва падисаш кунед. Мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Гулбута. Духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошона қарор дорад, 40 квадрати метре. Боб свои таъмин ҳастае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, ремонтшам хай средня, на замонавӣ набудае. Ва квартира мегӯяд дастрошна фурӯхта мешавад, духонага бо нархи 300,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. Нархиш нархи арзанда дӯстони азиз, хай бо мисол ки бо хатон маълумотша мегирен. Ина рақамҳои мегафони соҳибшона занг занед, ягон савол томоша аз соҳибашон гиред. Фақат адреса шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи мақсади Гулбута кардагӣ, дигар маълумотша додагӣ нестанд дӯстони азиз. Агар ки шумо харидор бошед, маромад занг занед. ва кадоме ки мисол амхали реклама дошта бошад, мисол хона замин дар барои фурӯш модам, метавонед дар рақамҳои мо роҳӣ кунед, мо рекламада мемонем. Лайкора занед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи 5 дар Коммунизм.
20 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки хонаҳо шикатур монтаж кардагӣ аст хона барои зиндагӣ тайёр мега хахту маълумота бо мегирин аст ки хай уже шикатур монтаж хела корош кардагӣ аст. хоб чун аз хона дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 100,000 сомонӣ. шунояи панҷа дар коммунизм хай ҳамҷада бо маълум аст ки на рақамошон аст мегафон оидаим хона шумо ягон маълумот ягон савол дошта бошед шумо занг занед ба шумо фаҳмода мекунанд ва арзона мекунанд. аз куҷое ки хона замин квартира ки дар кӯ бошад нависем пешкаштон мекунем чун азиз ва аз мо хоҳиш мекунем ки навори моро дар ҳамин рафиқодо силкаша албатта падилшаш кунем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст қарор дорад дар шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа дар пеши гимназияи аминҷон обши ҳамачи дар пеша бинои мақсад ки нав аст чуна ази 10 ошона духонага квартираи дар 10 ошона қарор дорад 47 квадрати метр лифт пиф об свет ҳамачи дорад ремонтошам ремонтҳои замонавие дар пеши дом дӯстони азиз гимназия садиқ мактаб ҳамачи ҳастай. хоб квартира мегӯяд техпаспортам дорад лифтам мега ҳастай об светам чун азиз системаи замонавӣ кати мегӯяд пайваст ҳастай трезаҳош решотка. нархи квартира мегӯяд 269,000 сомон аст боз мегӯяд камтар муомилаи хубам мегӯяд мекунем камтар савдои хубам мешавад ва рақамош аст рақамҳои мегафон. оидаим квартираи қурғонтепа ягон саволтон боша ягон саволи иловагӣ боша фаҳмида шумо занг занем ба шумо фаҳмода мекунем ва арзон мекунам марҳамат метавонед занг занем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб пеши мактаби 37 шаҳри кӯлоба наздики мактаби 37 мега соҳибуш 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки гирдванаш маҳкам хонаҳои барак шикатур монтаж пирантаж кардагӣ дереза часпондагӣ ремонтш кардагӣ аст медонед фақат зиндагӣ меки нархаш 145,000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила дорад 145 та бо савдо мешавад. ина кадом ки дар кӯ бошад срочно марҳамат занг занед маълумоти пурраша гирен аз сӯйбашон фақат суми холия мега алиш палиш намешавад. ва дӯстони азиз аз куҷое ки инам хеле хонаҳое ки арзон ки мо мондасем шумо дар ки дар кӯ бошад фақат дар комментарияи мо нависед аз куҷо дар кӯ аст хона замин квартира мо дар видеои оянда пешкаш мекунем шумо ҳамчун кунед я лайки бепул гузоред ва навори моро дар рафиқотон дар ватсап имото дигар сайтотон силкаша падилшаш кунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст срочнай қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 8 микрорайон чун азиз якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 42 квадрати метр мо ки духонага карда метонем ремонтош ремонтҳои замонави чун азиз навастройка аст хоб дар дуюм ошона дар якум ошона қарор дорад чун азиз балкон мега дорад 42 квадрати балконош мега ҳаст ремонт замонави аст обсвет аст. нархи квартира 270,000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад. бисёр мақсад ки мухлисои мо бисёр подписчикои мо аз хуҷанд квартира хоҳиш карда буданд бар шумо квартира чун азиз якхонагаи калон аст 270 та бо ремонтҳои замонавӣ дар 8 микрорайонда ҷои хуб давда ина рақамоша рақамҳои тисел агар ки ба шумо лозим ва маъқул ки бошад марҳамат занг занед маълумоти пурраша гиред ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар туллаи шаҳраи сорфтага аст қишлоқи боғистон 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона фунда мерехтагӣ аст ки дӯстон аз ба мошина мегӯяд алиш мешавад. шаҳри ҳисор туллай мегӯяд дӯстон аз туллаи шаҳри ҳисор қишлоқи боғистон фундаметош рехтагӣ аст документош мега ҳаст об мегӯяд бурвардагӣ аст дӯстон азиз агар видеошам дар кошава мегӯяд дар ватсаптон роӣ мекардиан соҳибшон нархаш мегӯяд 65,000 сомонӣ аст боз мегӯяд муомила мешавад 65,000 муомила дорад бо сангпанк харига овардагӣ ва вариантҳои алишо мегӯяд ба мошини кади сумаки 65 та ягон саволтон боша марҳамат занг занед азиз ва касе ки реклама дорад марҳамат роӣ кунад реклама мекунед ин буд навори имзои мо то видеои оянда.